дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти мамлакат дар вазорати корҳои дохилӣ тағироти кадри анҷом доданд. танҳо 47% аҳолии деҳот дар тоҷикистон бо оби нушоки таъмин аст. вазир сабаби гароншавии сабзиро дар тоҷикистон тавзеҳ дод. дар Хиндустон 60 нафар аз шиддати раду барқ ҷон бохтанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон кадрҳоеро ки дар мақомоти вазорати корҳои дохилӣ ба вазифаҳои масъул таъин гардиданд барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. хабар медиҳад дафтари матбуотии роҳбари давлат. бинобар иттилои манбаъ мутобиқи моддаи 9 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи милитсия президент дар сохтори марказии вазорати корҳои дохилӣ шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар як қатор шаҳру навоҳии мамлакат ва роҳбарони намояндагиҳои вазорати мазкур дар назди баъзе аз созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ тағироти кадри намуданд. сарвари давлат ба кадрҳои ба вазифаҳои масъулиятнок таъин гардида дастур доданд ки дар чаорчӯбаи қонунҳои амалкунанда ва ойнномаҳои хизматӣ фаъолият намуда бар зидди ҳама гуна ҷиноят ва қонуншиканӣ мубориза баранд, менависад манбаъ. президенти мамлакат таъкид карданд ки дар замони ҷаҳонишавӣ донистани забони хориҷӣ ва истифодаи технологияи муосир муваффақияти ҳар як роҳбар ба ҳисоб меравад. дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ пешгирӣ аз содиршавии ҳама гуна ҷиноят ва боло гузоштани манфиатҳои давлату миллат аз дигар манфиатҳо аз мавзӯъҳои асосии суҳбат буданд. дар ҷумҳурии тоҷикистон танҳо 47% аҳолии деҳот бо оби нушоки таъмин мебошанд. хабар медиҳад муовини вазири энергетика ва захираҳои об ҷамшед шоимзода. мутаассифона феълан 47% аҳолии деҳот бо оби нушоки таъмин мебошанд. дар дигар қисмати деҳот низ дастрасӣ ба об ҳаст, вале дар сатҳи оби нушоки не, таъкид мекунад ӯ. шоимзода ёдрас шуд ки дар тоҷикистон 60% захираҳои обии осиёи миёна мавҷуданд. муовини вазир афзуд феълан дар кишвар барномаи ислоҳоти обӣ то соли 2030 тарҳрезӣ мешавад. он ҳалли мушкилии обиеро ки дар кишвар ба назар мерасад пешбинӣ мекунад. ба гуфтаи ҷамшед шоимзода новобаста аз захираҳои обӣ як қатор омилҳое ҳастанд ки таъмини аҳолӣ бо оби нушоки садди роҳ мешаванд. релеф ва сармоя аз ҷумлаи онҳо мебошад. сулаймон зиёзода вазири кишоварзии тоҷикистон дар мулоқот бо рӯзноманигорон кӯшиш кард нархи кайҳони сабзиро дар тоҷикистон шарҳ диҳад. ба гуфтаи вазир зимистони гузашта хеле сард буд ки ин ба ҷамъоварии сабзӣ ва нигаҳдории ин нави сабзавот таъсир гузоштааст. соли гузашта дар майдони 84,000 гектар сабзӣ кошта шуда буд. зимистони сард омад. ин ба ҳосили сабзӣ таъсир расонд. захираҳои сабзӣ омода ва дар анборҳо нигоҳ дошта мешуданд. бо ҷамъоварии ҳосили нав нархҳо коҳиш хоҳанд ёфт, гуфт вазир. ба гуфти ӯ ҷамъоварии ҳосили нави сабзӣ 15 июл дар назар аст. дар ноҳияи деваштич ва истирафшани вилояти суғд ва дар баъзе аз ноҳияҳои вилояти хатлон ба ҷамъоварии сабзӣ шурӯъ карданд. дар Хиндустон бар асари ба амал омадани раду барқи шадид дасти кам 60 нафар ҷон аз даст доданд, менависад The Independent. ба иттилои манбаъ аз ҳама беш қурбониён дар иёлоти Раҷистон ба қайд гирифта шудааст. дар ин минтақа якбора 11 нафар фавтиданд. ҳамаи онҳо болои як қалъае қарор доштанд ки яке аз мавзеъҳои тамошобоби ин иёлот ба ҳисоб меравад. гуфта мешавад ҳар 11 марҳум аснои гирифтани селфи аз қувваи раду барқ кушта шуданд. илова бар ин дар ин иёлот боз 9 нафар ҳалок ва 20 каси дигар ҷароҳатдор шуданд. ҳамчунин дар иёлоти Уттар-Прадеш 18 нафар қурбони ин офати табиӣ шуданд. ҳамаи онҳо аснои кор дар саҳро аз шиддати раду барқ кушта шуданд. ҳукумат ба оилаҳои мотамзада ваъда додааст ки ба онҳо ҳатман кӯмак мекунад. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.